барои чӣ гӯштингирон ва футболистон зиёдтар ба бемории варикотсели гирифтор мешаванд? хуб дӯстони азиз, агар шумо варикози пойро дидагӣ бошед, чӣ хеле ки дар расм мебинед, айнан ҳамин чиз метавонад дар рагҳо, венаҳои мояи мард вохӯрад ки онро варикотселе мегӯянд. яъне венаҳои моя васеъ мешаванд. дар ҳақиқат аз байни дигар варзишгарон зиёдтар ман футболистон ва инчунин гӯштингиронро ҷарроҳӣ мекунам. ба кадом хотир? Ба хотире ки вақте онҳо машқ мекунанд, зиёдтар зур мезананд ва ҳамон мушакҳои шикам яъне сахт мешавад ва дар дохили шикам фишор баланд мешавад. фишори баланд дар шикам сабаб мешавад ки ҳамон хуне ки дар моя ҳаст тариқи венаҳо дуруст ба боло ҳаракат намекунанд ва фишор дар венаҳои моя баланд мешавад, ба қавли застой мешавад ки ин сабаб мешавад ки венаҳои моя васеъ шаванд. дар ҳақиқат назар ба гӯштингирон ва футболистон ман зиёдтар онҳоро ҷарроҳӣ мекунам ки ба варзиши вазнбардорӣ машғул ҳастанд, барои он ки онҳо албатта зиёдтар вазн мебардоранд ва зиёдтар ба варикотсел гирифтор мешаванд. хуб, чӣ хел фаҳмем ки мо варикотселе дорем? ҳатман дар канали ман обуна шавед. навори дигар дар бораи аломатҳои варикотселе мешавад.